дар фазои иттилоотии кишвар ва дар эфири яке аз телевизионҳои пешгоми ватани соҳиби истиқлоламон хушбахтона боз барномаи таҳлилию таҳқиқотии донистан хуб аст қарор дорад. ман дар рӯбари шумо рустами ғоибзод аз он ифтихор менамоям ки феълан моро тамошо доред. ба ин хотир сидқану самимӣ ба тоҷикистонёни азизу меҳрубон дуруду салом мегӯем ва дар оғози барнома баҳри ҳар кадоми шумо тамошои хушро таманно доред. мо дар ин барнома дар бораи он чизе ҳарф мезанем ки чашмони инсон онро ҳаргиз дида наметавонад. дар дохили бадани мо чӣ ҷой дорад? дар пушти девор чӣ рӯйдода истодаасту чӣ пинҳон аст? сад сол қабл он чизе ки инсон қудрати диданашро надошт ҳамчун муаммо боқӣ мемонд. аммо имрӯз чӣ? имрӯз бо ихтирооту навоварӣ ва рушд кардани технологияи муосир дилхоҳ чиз намудор аст. дар мисоли то мо дар ин барнома дар бораи техника ва таҷҳизотҳои муосире ҳарф мезанем ки аз каҳкашон то қаҳри замин ва хурдтарин зарраҳои электронро бароямон нишон медиҳад. дар асри 21 чизе аз назари инсон пинҳон монда наметавонад. донистан хуб аст. инҷо бузургтарин коргоҳ ва калонтарин фурӯшгоҳи ороишоти заргарӣ мебошад. дар инҷо барои омода намудани ороишоти тиллоӣ садҳо нафар кор мекунанд. дар ин коргоҳ на танҳо ба сатҳу сифати кор диққати ҷиддӣ дода мешавад, балки ҳар як корманд дар зери назорат аст. масалан, деворҳои шишагину шаффоф, дарҳое ки бо магнит муҷаҳҳазанд. ҳар як кормандро камераҳои назоратӣ сабт мекунад. болои ин ҳама боз дар як рӯз чандин маротиба ҳар як устои заргарро аз назорат мегузаронанд, то ин ки ҳатто 1 грамм тиллоро ҳам надузданд. ҳангоме ки реҷаи корӣ ба анҷом мерасад, ҳар як корманд аз утоқи назоратӣ гузаронда мешавад. барои тиллоро нарабудан, нафарони вориди заводшударо бо дастгоҳи детектор ё худ фулузотҷӯяк мекобанд. ин дастгоҳ он чизеро ки чашми мо намебинад нишон медиҳад. фулузотҷӯякро қариб ним аср мешавад ки инсоният истифода бурда истодааст, аммо сол то сол шаклу намудҳои наваш рӯи кор меояд. аз ҳама ҷадидтарин ва муосиртарин таҷҳизоти детектор дар сарҳаду марзҳо истифода бурда мешавад. ин таҷҳизот чун дастгоҳи рентгенӣ кор мекунад. аммо бадии кор дар он аст ки ҳар як мошинро на дар 1 дақиқа, балки дар 1 соат аз назар мегузаронанд.
тарзи кори ин дастгоҳ бисёр аҷиб аст. масалан шуоҳои рентгенӣ дилхоҳ ашёеро ки аз 5 сантиметр бузургтар аст нишон медиҳанд. агар содда карда гӯем, тарзи кори ин гуна таҷҳизот чун принтер ё дастгоҳи аккосию наворбардорӣ мебошад. чунин дастгоҳро ҳаргиз фиреб додан имкон надорад ва кӯшиши фиреб доданашро накунед. барои баъзе ҳаводису воқеаҳо дастгоҳи ҷӯяндаи сайёр сохтаанд. ана ин муосиртарин таҷҳизоти рентгенӣ маҳсуб меёбад ва ин дастгоҳ тамоми буғуму пайвандҳои инсон ва мавзеи осебдида ё ҷароҳатбардоштаро ба хубӣ нишон дода метавонад. тавассути чунин таҷҳизот мо узвҳои баданамонро ки бо чашми сар дида наметавонем озодона мебинем. ин ҷо фурудгоҳ аст ва яке аз мавзеъҳое ба шумор меравад ки бидуни дастгоҳи рентгенӣ дар ин ҷо кор пеш намеравад. шояд бо ин дастгоҳи рентгенӣ қисми зиёди одамон шинос бошанд. дар ин таҷҳизот танҳо ашёву олотро аз назар мегузаронанд. бояд гуфт ки ин дастгоҳи рентгенӣ барои саломатии инсон хатари хеле зиёд дорад. боз таҷҳизоти рентгенӣ барои аз назар гузарондани инсонҳо ҷой дорад ки тарзи кораш чунин аст. ба монанди дастгоҳҳои дар боло зикршуда, боз технологияҳое вуҷуд доранд ки дар 15 дақиқа дар дилхоҳ ҷои онро насб мекунанд. ин дастгоҳ танҳо оҳани ҷойдоштаро дар бадани инсон нишон медиҳаду халос.
аммо ин бозёфт ҳам талаботи навоварону ихтироъкоронро қонеъ карда натавонист ва боз таҷҳизотеро офариданд, ки ҳар чизе ки дар ҷозидону ҷайб ва инчунин дар қутии ҷойдоштаро аз шуои рентгенӣ мегузаронад ва дар экран нишон медиҳад. ана ин таҷҳизотро радиолокатор ном мебаранд ва ин дастгоҳ дохили девор ва пушти деворро акс гирифта намуди зоҳирии онро дар экран нишон медиҳад. инро биорадиолокатор унвон гузоштаанд. ин дастгоҳ танҳо ҷисми зиндаи пушти деворро аз рӯи ҳаракату хислаташ намоиш медиҳад. тарзи кори ин таҷҳизот хеле содда аст. ҳангоме ки ранги сурх дар экран падид ояд, ин ифодакунандаи инсон аст. агар ранг дигар бошад, пас ин чизи дигар аст. ба ҳамин монанд садҳо навъу намуди дастгоҳҳои дигарро сохтаанд. шояд онҳо ҳамчун сир аз назари omma пинҳон бошад. دونستان خوب است. дар асри 21 инсон зердасти техника ва технология аст. чӣ гуна зердаст? хоб як мисоли оддӣ. телефони мобилие ки ҳамарӯза мо истифода мебарем. агар дар мисоли дигар гӯем, мо ғуломи анамон телефонамон ҳастем. моро идора мекунад, моро назорат мекунад ва мо зарраи аз телефони мобилӣ канда наметавонем, агарчанде ки ба саломатиамон таъсири манфӣ дорад. хуб, ҳамин гуна техника ва технологияҳое ҳаст ки ҳамарӯза дар гирду атрофи мо аст. хуб, олимон бар он назаранд ки дилхоҳ техника ва технология агарчанде ки 60% манфиат орад ба инсон, 40% дигар таъсири манфӣ мерасонад. агар шумо суоле доштеду мо ҷавобашро нагуфтем, пас умедворем ки мавзӯи барномаи ояндаи мо ҷавоб ба суоли шумо бошад. ҳамеша донед, чунки илму технология ба кайҳон расидааст. хайр хуш намекунем, чунки синамо ҳамеша бо шумо аст.